салом мухлисони барселона ва канали Barça TV. Имрӯз мо хостем шуморо бо баъзе хабарҳои хуш дар ҷараён гузорем. аз ҳолати кунунии даста ҳамаи мо нигарон ҳастем, вале чӣ хеле мегӯянд поёни шаби сиёҳ сафед аст. мавсим идома дораду моро ғалабаҳои нав ба нав дар пеш интизор аст. дар ин навор оиди маросими ҷоизасупории франс футбол, яъне тӯпи тиллоӣ ки дирӯз дар фаронса баргузор шуд, ҳарф хоҳем зад. киҳо бо ҷоизаҳои махсус сарфароз гардиданд ва кулли хабар оиди маросими балун одор дар видеои имрӯза пешкаши шумо мешавад. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун барои чишта тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус бо $100 бо промокоди Barça TV. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. сару садаҳо оиди иштироки роҳбарияти дастаи барселона дар ҷоизасупории франс футбол ба беҳтаринҳои мавсим хело зиёд ба нашр мебаромаданд. сараввал иштироки президенти даста Лапорта зери суол буду гуфта мешуд ки ӯ ба Париж сафар нахоҳад кард, вале баъдан маълум шуд ки Лапорта барои дастгирии дигарон иштирок хоҳад кард. ҳамчунин аз дастаи барселона Левандовски, Гави, Педри, Алексия Путелиас аз дастаи занона ва дигар намояндагони барселона ба фаронса рафтанд. бояд қайд кард ки Хави ҳам тибқи нақша бояд дар ин маросим иштирок мекард, вале натиҷаи бозиҳои охир ба ӯ таъсири бад расониданду Хави фикри худро иваз кард. хулоса маросими ҷоизасупорӣ ба беҳтаринҳои футбол дар соли 2022 дар дили шаб бо вақти душанбе баргузор шуд, ки он ҷо ба якчанд футболбозони мавсими гузашта ҷоизаҳои махсус супорида шуд. мо аз ҳама муҳимтарини онҳоро интихоб карда ба шумо пешкаш мекунем. сараввал аз дастаи барселона нимҳиматгари ҷавон Гави, ки дар миёни беҳтарин бозингарони ҷавон дар соли 2022 буд, соҳиби ин ҷоиза гардид. ба ӯ ҷоизаи мазкурро Педри супорид, ки дар барселона канори ҳам бозӣ мекунанд. ба ростӣ кадрҳои ҷавони барселона бо ин ҷоизаҳояшон умеде ба фардои дурахшони дастаи каталонӣ медиҳанд. боварӣ дорем Педри ва Гави дар тарихи даста номи худро ҳатман менависанду натиҷаҳояшон аз легендаҳои Барса Иньеста ва Хави болотар мешаванд. NFT ce soir. Merci Pedri, merci Gavi. баъдан миёни бонувон соҳиби тӯпи тиллоӣ муайян гардид. Алексия Путелиас дар байни муддаиёни имсола низ қарор дошт. ӯ дар натиҷаи овоздиҳӣ аз рақибони худ пеш гузашта дар соли 2022 тӯпи тиллоиро ба хазинаи дастаи барселона бурд. ёдовар мешавем ки охирин маротиба ҳам Алексия бо ин ҷоиза сарфароз шуда буд. ӯ акнун аввалин футболбозбонуе шуд ки 2 карат пайҳам тӯпи тиллоиро ба даст овардааст. Gagne pour la deuxième fois. Alexia a montré ce trophée au monde. ҷоизаи дигаре ки дишаб барои беҳтаринҳо пешкаш шуда буд, ин ҷоизаи Герт Мюллер ба ҳисоб мерафт. тибқи натиҷаи эълон кардаи кумитаи тадорукоти маросим, Левандовски ҳамлагари полшагии барселона сазовори ин ҷоиза номида шуд. бояд қайд кард ки ҷоизаи Герт Мюллер барои он бозингаре супорида мешавад, ки дар даста ва тими мунтахаб шумораи зиёди голро дар мавсими қаблӣ ба самар расонида бошад. имсол ҳам ба гузариш ба дастаи каталонӣ Роберт Левандовски дар рӯйхати бомбардирони Ла Лига дар ҷои аввал номашро навишта, бо 9 гол аз дигарон болотар мавқеъ гирифтааст. Левандовски ҳам маротибаи дуюм мешавад, ки ин ҷоизаро ба даст меорад ва эҳсосоти худро чунин баён кард. ман мехостам ба ҳамдастаҳои қаблии худ дар Бавария ташаккур гӯям ва ҳамчунин миннатдории худро ба кулли онҳое ки дар Барсаанд расонам. моро рӯзҳои вазнин фаро гирифтааст, вале ҳаминро мегӯям ки мо ба мақсади худ хоҳем расид. ҷоизаи Лев Яшин миёни дарвозабонҳо ба Тибо Куртуа аз Реал Мадрид тақдим шуд. Луиш Фигу, собиқ бозингари дастаҳои Барселона ва Реал Мадрид, ҷоизаи беҳтарин дастаи солро ба намояндагони Манчестер Сити, ки ғолиби Премер-лига ва ҷоми Лигаи Англия буд, тақдим кард. билохира Зидан барандаи тӯпи тиллоӣ дар соли 1998 ба саҳна баромада барандаи навбатии тӯпи тиллоиро муайян кард. Левандовски ҳам дар байни топ 4 номинантҳои ин ҷоиза дар қатори Мане, Де Брюйне ва Бензема қарор дошт. тибқи райдиҳӣ барандаи тӯпи тиллоӣ дар соли 2022 ҳамлагари фаронсавии дастаи Реал Мадрид Карим Бензема эълон шуд. бояд қоил шуд ки ин футболбоз ба сину солаш нигоҳ накарда бозии хуб нишон доду арзандаи ин ҷоиза буд ва билохира пеш аз нафақа баромаданаш ба мақсадаш расид. бо ке нест, тамоми мухлисони Барселона боварӣ доранд ки тӯпи тиллоӣ ҳатман дубора дар майдони Камп Nou ба намоиш гузошта мешавад. чӣ хеле ки 7 маротиба ин корро Месси нобиға карда буд. дурахши ситораҳои ҷадиди Барселона ҳоло дар пеш аст ва умеди комёбиҳои даста низ бештар ба хотири онҳо мебошад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. пайгири мо бошед ва аз навгониҳои дастаи каталонӣ огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.